Салом алейкум дӯстон, имрӯза видео дар компанияи Realfone мавзӯи оилаи хонароро гап мезанем. Барои шумо дар магазини Realfone ай хонаро ҳам телефон ҳастай. Ва иҷода бошад телефонҳои Honor X5 Plus омадаги я расветка қади сиёҳ хе дизайн дорад, ё бошад 5200 мач батарейка, 50 мегапиксел камера дорад, 1 терабайта памят мешавад, ё ранги сиёҳ, дизайнаш ҳамин пластмас ва гуфта гузаштам 5200 мач батарейка, ҷои заряднак бошад Type-C, колонка айпоён, ҷои наушник дорад ва дадри коробкашон бошад заряднаки худаш. Кани я таҳуиша шумо да чикинам заряднаки худаш дорад, таҳонқати кабелаш ва хеуш мекунем пакети ҳамун Honor X5 Plus на заряднакаш қати кабелаш хе блок мешавад. Блоки чанд ваттай даиҷа 24 ватта 10 ватта дошта, блоки 10 ватта дошта ва дар ҷа бошад таиҷа Honor X6A ин хе дизайн дорад, кабуд хеш мекин как сери меша, чихел фиолетовый меша, також ҳам хеле дизайнаш бошад. Сета камера дорад, якта дига спичка ай боло бошад, ҷои сим-карта баракаш, ай поён бошад, ҷои заряднакаш Type-C, ҷои колонка ва ҷои наушник. Ранги X5 Plus ай монандай. Батарейкаи бошад 5200 мач аирам, 50 мегапиксел камера, 90 ГГц экранш кор мекарад ва дадри коробкаи бошад 22.5 ватта, 20 зарядка дошта. Ва иниш бошад моделои нав, вообще сабук, да даст удобно мешинад, чиста богатый. Ане бошад телефони Honor 200 Lite ай. Вот бисёр одамо Honor 200 Lite мепурсанд, ина ахир барои шумо оварда, метавонед прямо заказ кунед дар номерои рекламдагӣ. Ва иҷода бошад 256 гап дай, ранги кабудаш, и ранги кабуд чай. Ин хе дизайн дорад, 108 мегапиксел камера, основной камераш, ё расонаш 8 ва 2 мегапиксел. Иҷа бошад спичка фонарик дорад, корпус бошад пластмас, пай даст намемонад. Ва пластмас амнес алюминий да сабука. Ва иҷода бошад ҷои заряднакаш Type-C, колонка, ай боло бошад барои управлят кардани техника. Хе дизайн дорад, ранги iPhone 15 Pro Max инҷаш кан тарҳуя кароче. Сабуки телефони сабук удобни. Ва иҷода бошад якта дига Honor X8A. Ана бошад корпус ай оҳанай ва пай даст намеондаи как серебристи свет дорад. Иран бошад ранги Honor X6A монанда, ҳардаш яхе дизайн дорад. Просто фонарики ай поён ай чорумдагиш да, ай бошад да сеюм. Ҳардаш ба дизайн ба ҳама чи яхе баровардаги, дига фикр накардагиам барои дизайн баровардан. Ақлшон рафта. Ҷа бошад ҷои заряднакаш Type-C, ҷои колонка ва ҷои наушник дорад. Ай ҳами ай ҳозир шаша гуфтум ку. Ана бошад ҷои заряднакаш Type-C, ҷои колонка ва ай параш бошад ҷои сим-карта бароварданакаш. Ва я тайга бошад Honor Magic Punch Lite ай, ранги Honor X9A, яхела ҳардаш пашти яхела айрӯи коркунишон, айрӯи чишон яхела. Ва ини бошад пай даст мемонад, глянси уже қапидамаш ҷадбор пай дастмон. Ё бошад 108 мегапиксел камера дорад, ҷои заряднакаш Type-C ва аму ҷои сим-карта ай поён, ҷои колонка дорад барои управлят кардани техникаи боло. Фронтални камераш бошад 32 мегапиксел ай, телефонҳо ҳоз гирон кардан наметонем, кам вақт дорем барои контент кардан. Ва анаи буд телефони Honor X9A гуфта гузаштем, дадрини бошад 5100 мач батарейка дорад, дадри бошад документош, симак барои сим-карта уи карданак. Анаи бошад 40 ватта турбо зарядка дорад ай Honor X9A. Вот даи бошад корпус ай ҳама зуруш ҳамин пай даст наёнад матви. Иран бошад амухе ҷои заряднакаш Type-C, ҷои колонка ва ҷои сим-карта бароварданак. Айрам 108 мегапиксел камера дорад, спичкаш бошад iPhone, ё расонаш 8 ва 2 мегапиксел ай. Иран бошад управлят кардан техникаи боло ай. Фронтални камера ёрам бошад 32 мегапиксел ай. Аввалной экранш гаштаги 120 ГГц экранш кор мекунад. Агар ки шумо да нархномаи телефонҳо хоҳед, дар ин пара телеграм каналай телеграм бигзанед, нархномаи ҳама телефонҳо ҳаста. Ма ҳозир ҳар як таира нарша гап занам,
моҳи дига може и телефоно нашад, может арзон шад. Барои ҳамин хубтаракш телеграм бигзарен хубтарака ё ки дар WhatsApp номерода алоқа бироем ба пуррагии шумо да гап зада мегзарам. Вақте ки мо телефон харидорӣ кардем дар ин пара аста падаркҳо дар 100 та аксия дохил меша. Як та магазини мо телефон харидорӣ кардем дар 100 та падарка дохил мешавем. Дар 3 сентябр бошад прямой эфир сар мешавад. Дар прямой эфир соҳиби агар телефон харидорӣ кардӣ соҳиби як таъмиё мешӣ. Агар ки дар дига шаҳри Россия бошед, дар Тоҷикистон бошед, дар сафка ҳам дорем. Дар WhatsApp просто алоқа бироед, ҳамаша ба пуррагӣ мефаҳмонем.